Салом алайкум, мухлисони азизи мо. Ташаккури зиёд барои дастгириҳои шумо ва имрӯз ду серияро якбора тамошо мекунед. Касе надида бошад, баъди туябу 29 серия инак дар YouTube биромад, касе тамошо мекунад, ҳатман яктаи лайк, яктаи коммента монед ва баъди 29 серияро тамошо кардан дара дар Google Chrome дароен, замонавӣ.tj дароен, ба онлайн кинотеатри мо, яъне сайти мо дароен, платформа 30 серия шуморо интизор. Ҷошта имрӯз ду серия тамошо мекунед. Анамхе беҳтарин шуда 30 серия. Ҳатман маъқулто мешавад. Бале, бародари азиз, тарзи дуромаданаш осона, ягон қинӣ надорад. Ай тамоми дунё метавонед дуроед. Дар ҳамин гуҷои Google Chrome интернет соз кор мекунад 100%. Дар гуҷои YouTube мегирад, ҳам хеле 100% начаспида метавонед тамошо кунед, бародари азиз. Замонавӣ.tj дар ҷои Google поиски Google Chrome менависем, бародари азиз, сайти мо ҳуй мешавад портал ва меҷиқем. Ду намуди регистрация дорад, бачаҳо. Як намудаш автоматически на дар поён ва болангиш ба рақами Телеграм ай, бародари азиз. Хубтараш ба рақами Телеграм, касе Телеграм дорад. Касое ки Телеграм надорен, автоматически биҷиқен, тамом. Ҳама намуд банка дора ва ҳама чиз ҳаст 100%, ягон қинӣ надорам. Хеле ҷиқидан мегирен, худаш буромадан мегирад. Аллакай рақами Телеграмтонро менависен. Хубии рақами Телеграм як ки дар телевизорам агар дар хона тамошо карден, ҳамон рақами Телеграмтонро мезанен, тамом, тамошо кардан мегирем бе ягон хел мушкилӣ ва метавонед дурен тамошо кунед. Ҳар як комментарияи шумо барои мо муҳимай, нависен, мо мехонем ва фикрҳои шуморо мо гӯш мекунем. Ҳаматон дар раҳмат калон, подписаться ай хотир набуред. Чо кардан, амаҷон? Чо кардум, бо мепурсӣ, чӣ кор кардам? Ту чӣ бо ман телефонот мекунам, ту телефони мада ҷавоб наметиҳӣ дар звоноки ман. Ту бо кӣ шудӣ? Зайнаб, хона будро. Ама ман шуморо хиёл мекардам дар хориҷа хондагиен, бо худи Англияда одами басавод, мефаҳмидагӣ. Чӣ кор бояд кардем? И зани ту ай худи бад рафтагиай. Ама гапгардонӣ мекунад, мефаҳмӣ? Ама шумо ҳақ надоред зани маро бизанед. Дига набинем кортама. Якум бор мебахшам. Намехоҳӣ сабабша бифаҳмӣ? Ман гап нагуфтам, ама. Як бор дига ҳами кортона мебинем ку, қайтон баъд дига хе гап мезанам. Бачат! Хонам. Ман чанд бор гуфтам. Бачата гап зан! Мошина хона. Бачата гап зан! Ҳайде бача дами! Чӣ? Сангалӣ? Ту мошина дар инҷа мондӣ? Барои чӣ? Эвое! Ман Обла! Чӣ гап? Ором шаве? Охай ман берун дамондам ки мардум бина ки мо мошин дорем. Базанак бачата гап зана бошад. Ором шаве, ман ина суғурта кардагиам. Суғурта кардагӣ? О! Гӯш кун, гӯш кун. Аниқ кардагӣ суғурта? Оҳо. Қайси суғурта кардагӣ бошад, ҳай? Суғурта кардӣ? Оина як моҳ пеш рафтам, ман суғурта кардам, чанд о комплекс суғурта кардагим ша. Боз занг мезанем, мебинам ҳама сумша метиҳанд. Ҳама сумаша метиҳанд? Хай занг зан охи. Суғурта кардагӣ бошад, шуд. Тамом. Айна. Спитаме шури чи. Алло? Салом алейкум. Ака нағзе созе? Ман сангалиум. Чӣ хел кадом сангалӣ? О рӯз қатъи аки або омадем, мошина комплекс суғурта кардам ку? Оҳо. Ака ҳамия шамоли сахт шудо зиди дар болои мошин моя дарахт омадам ки зад, мошин пачақ лачақ шуд, дига ҳай кара намешад, чӣ кор кунем намедонем. Мебиёӣ? Тамом, тамом ака. Гап нест, ман ҳозир суроғамонро рӯй мекунам ака. О раҳмат ака, гап нест. Хоб. И кадом ташкилотай? И спитаме иншуренс ай оча. О ами қатъи аки абу гузаштиста будем онҷа, дур омадам, хая проблемаро ҳал карда будем, пул буда дастум, дур омадам мошина комплекс суғурта кардам ша. Барои ам хел офатҳои табиӣ даам хеле гуфтем як ягон хел шава. Ҳозир гуфт ки экспертҳоро рӯй мекунам, қатъи эвакуатор. Экспертҳошон ҳисоб мекунанд ки мошин дар бозор чанд сум мерам. Мебурам пула метиҳам. Ҳамаша? Ох, мерем онҷа давай дар маркази шаҳр вай охлуча. Мерем ҳамонҷа мегирем, дар шод мегузаронам. Ӯ пулаи дигари моно мегирем, дар болош мемонем, на мошини зур мегирем. Ҳамон мошини мехостаги мона. Ин бачаи дурбина садхаше. Ман мемурдум дар ин бача, ана дидед? Дадаш? Эй бачаи мана бо ҳар чӣ мегӯед шумо. Офарин очаҷон, очаҷон, хоки потон шавам, барои як оҳанак зиқ нашавед. Ман ай садша меёвам, шуморо саломатитонро намеёвам, майлаш? Зиқ нашавед. Боз берем ҳамаша 100% мекунем. Саломати шумо барои ман муҳим. Офарин. Бачаи ман дуранде шуд. Латофат! И як банка дами чой хирик намонда ягон ҷода? Чой нест! Дод назан охиям, як банка до хай сӯхтагӣ таштаем. Як банкаро при чой хирик намекунӣ бигири бимонӣ. Ха биги дам ки як банкада байда холодильник монуш охи. Холодильник овардаӣ? Чоя дина рақс кади ку? Унаво биян дам кунан. Хай охи дина, дина, аку туи абуя зан гирифта, чӣ хима дар туи хурсандӣ намекунам? И қоши қавоқ. Мара ку дар пеши ҳамсоё ку шарманда кадӣ. Ҳама як гапҳо гуфтан, як гапҳо гуфтан мара. Кадомуш охи? Ина зани ҳамсоя. Э сад офарини ту катинам хеле шуд, чӣ хеле зиндагӣ мекунӣ гу. Э, и ҳамсояҳо як ҷаҳандоза. И зиндаги ширини моро дидагиян, инам хел рашка ҳасуд, ҳам кадом рӯз дар мегиранд. Қатъи оғул поғулошо ҳамсояҳо дар мегиранд. Ё рашка ҳасуд. Дурӯғ нагӯ. И ободӣ мара дидан, и ободиро, и дарвозаро дидан, рашка ҳасуд. Ҳамин хона вайроншавӣ моро мехоҳанд охи. Дар кор нест, чӣ дар корай? Сомурод! Латофат! Ассалому алайкум, холаҷон. Ассалому алайкум. Биёем, биёем, холаҷон. Созе. Хуш омадед. Ассалому алайкум, холаҷон. Созе нағзе. Ассалому алайкум. Бачам, Холам чӣ? Созе. Латофатҷон, ҳамин рӯз кампири устноро мехост як мантӣ кунад. Чӣ на? Мантиҳоя печонда тайёр карда мондам. Ман тупазака намеёбам. Доштен ку? О, намедонам. Мурад пири намедонам куҷо мондам, наёфтам. Ман тупазака додам. А, нав гирифтем мо ҳозир рафтем. Э, амо француз, амо германский, германский. Ки ами Кози, кози, кози. Меоем, мантухӯрӣ меоем ҳозир. Тез ки, тезтар, тезтар. Шомрӯ. Ҷон хола ҷон, ҷон хола ҷон. Туй ба иққат тоб доди. Эй хаяк, абу ки бачаҳо раҳную дабарон бошен. Хаякам омада будан акам хаяк. Шатаям хурди башка. Шатай ки? Ай ки? Ту яки ай гарданат гирифта бировардамҷа. Э, не, аки рашк. Нағз мебина охи. Рашк эй рашк нағз. Шабона ба фикрам таги дарахт ба хоб рафте, а? Ма? Ту? Таги дарахт да касофат хоб буд, ма дар болои дарахт хоб буд. Латофат! А, латофат! Бо ай чоҳ мерӯри амирами? Э, да хона буд. Холаҷон, ина, лекин дарав биёрен. Ман тез тез манту карда дарав ами холами мантупазак да мехӯра. Охи мебара ям ба ҳазур кунам, ба мебиёрам дарав биёрен. О, Лаба? О, ин мантупазуки ман. Ё! Чӣ шумо? Ира мада шум харидагия, мардак овард. Ман мекобам, мекобам хоная нест. Хони ту ба, а? Хуруз айхит кардин, аги бо навбати мантупазак шид. Хурузи ман аку куште. Те мантупазаки. Ола, аги чӣ мо рафтем, ай город харидем. Пачка! Ҳозир мерам милиция ҷеғ Э, мезанам. бо биё мо Те мантупазаки мана. Хола, охи ай киҷо шаи шумо бесте хола? Охи я бе, ой бикин охи ай. Хола, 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 хола. Э, бесе, бесе. Хола, хола. Хола. Бе киҷо мебари мантупазак? Э, раб, мантупазаки ман. А куҷо гирифтӣ ту ин мантупазаки мана? Охи ягон чиз дори, ягон хатай хутай дори мантупазаки? Ина, ина, ҳарфи хе. Хе, инами ҳарфи хе, и духтари ҳайвоноя, духтари ҳайвон. Рост мегир, мардак, рост. Мантупазаки моя хе. Охи дух. Хай вайша шумо барин шай мо тамом. Те мантупазаки мана. Ина документош оли хона ба. Ман ба нишон метиҳам. Накунем хола ихи охакм. Ҳамин чиз дора ёфтем биёем хони мо барин акам. Дуздиди мантупазаки мана. Э, бо и гапа брор. Тамоми қишлоқ ба элод мекунам. Хай ака бо. Ай киҷо гирифта будӣ? Охира мо хатиямо. Абу аям гурд овардим охи. Абу бе. Ҳозир мара пеши абу мебарӣ? Ҳозир бехом шаҳай метарса мемонад як ҷимпин ёриш Чӣ наметарса пеш будро? Бе хела ки Пеш нигоҳ будро. пахтачино нигоҳ дорам. Пеш будро. Бе охи. Пеш будро. Пеши абу мебарӣ мара. Хап! Зара камги! Рамда! Хай мегум, мошина ман бисёр шидаку. Ин мошина дин овардема, шумо да чой ё кофе биёрем акайтали? Э, чой амон аввал кора буд килин гӯш кун. Абубакр як чи пурсум буд. Ҳамин айрӯи қонун қоидаи ҳамин завод, ҳамин мошинои мо бояд чанд литр бензин хӯрад? 8 литру 700 грамм мошини шумо бояд. 8 литру 700 грамм. Бале. Ҳамон 700 грамм чӣ намешавад ки нахӯрад? Ин мошино ҳамин завод ҳама хебр овардагиян ки 8 литру 700 грамм дар 100 километр мехӯранд ай мошино. Ино ҳамаш компютери шидагиан. Ҳамин ягон ҳила надорад ки ҳамин тошки камтар хӯрад? Не, якая тали мошино инжектори компютери шидагиан, ҳамаша худаш компютер руловка мекунад. Ҳамин ман ҳамин се-чор литр хӯрад бас мада. Ха ман теза намекунам Абубакр. Оста оста мада бас намешавам? Не, намешавад. Ҳила надорам. Не, ҳила надорам. Лекин дар ҳамон нишевиҳо ҳамин ман гапа рост шуд, мошина мекушум, Маҳ сараш мети меравам. Не, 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 хеле накунед, акай Тали, ин хатарнок ай. Кори шумо хатарнок ай. Рултон метавона маҳкам шава. Тормозо кор накунад. Ин хеле накунед, хатарнок ай. Шумо хубаш ҳамо куталиёда газа зер накунед. Ҳам хел моне мошин худаш рава, хеда бензин намехӯра, маҳкам мекунад худаш. Кам мехӯра? Фарсункоша, бале. Газа наҷиқи. Наҷиқи фарсункоша худаш маҳкам мекунад. Куштан хатарнок ай. Не, дига Илтимос, намекушам. кора накунед. Хай дига намекушем ша. Ҳами як чиз дига пурсом. Ҳама мошин як сафед дар болои сандиқ ҳай сандиқ киядан? Вай сандуқ нест, вай багажники замонавие. Ям ай хориҷо бисёр мевардан, мо ҳам Тоҷикистон овардем, дар тори мошин мемонем, багажи калон мешавад. О, багажи дар поён намешавад. Не, оз ям боло да замонавие гуфтам ку. Ай, замон нав караган. Нав караган, бале. Лекин ҳам бораи мо ҳам мошин мо ҳам як тамоша бисёр беҳазур мешида. Бораи чӣ гӯ? Бораи чӣ гӯ ки мо ҳамин маҳсулот, хай қишлоқ ҳай маҳсулот дорохи. Ҳамин шаҳр ки мо не бор мекунем, мебиёрем. Хай бо як чиним чи намешава, бензин пул мешава. Мешава. Барои мошин шумо ҳам дорем, акай Тали. Мошин мо да меша часп? Бале. Хай ҷон тагир, хай ин кори моро ҳал кун. Барои я манту пазак нахо ки я шдих я нозани ам хеда байни мардум шарманда кунӣ. Э, ма ку ма ира ҳоли биёрам. Э, даста биги ҳами қае ки ҷавобгарӣ дора. Агар ман медонам чӣ кунам, и майда меши охи ҳоли бесоли. Ҷавобгарӣ кори кардата ҷавоб. Ма ба фикрам то мардам ама осудаи занам зиндагиро намебинам. Хуб мекунӣ, файротш кун. Э, самуҷа бе шарманда накунӣ. Абуҷон, Абу. О, саравай. Я минут, Абуҷон, инҷа биё. Я минут так. Э, дастак назан, синема, дастак назан, дастак назан. Дастак назан ки ҷӯшидастодам озӣ, ҷӯшидастам. Оҳ, ҳансинф, ҳансинф. Салом алейкум. Салом алейкум. Биё хона будро лутия шоха созӣ. Меша созӣ. Инҷия дургӯй кадом Меша омадӣ? гаштем ҳама соз. Гапзан. Фаҳмон. Дод назан Чӣ гап, фаҳмидам. ай бача, те инҷия? Келина натарсони, дод назан. Ҳансинф, ҳамин рости гап, ҳамин мантупаза ки овардем, ку ҳамон пешаи ту. Ҳамин то техсиёва гуфт манту мекунем, ҳамонро гирифт. Мантупаза ки май ном навистагия гуфт, ин ҳамин кашокаш. Шарманда кара гирифта буд. Хай мантупаза ка бурда гухи, ин ай стили чигара хурдак, иним девонам кадан ҳамин. Шоха, гӯш кун мара. Таби ҳаёти да ягон чизе ҳаста ки худат самостоятельно проблемата решат кунӣ. Не, ма Э, фақат кор дам хеле проблемот болои проблема. Ин рӯзиятша ҳал мекунем ки боя ин рӯзият дигаша. Охай хушрӯ ҳал кардан дар кор охи нинкола. Охай чӣ хеле ҳалш кунем охи? Ин омадан. Ай киро оварда будед? Охи нам рӯзе ки сангак оварда буда. Омура ма гап задистам. О, лаба ака. Шога, созӣ хубӣ? На, аз худ созӣ ака. Э, ма созу, ма созу. Ҳамун рӯз мантупазака оварда будӣ ку? Ай шохара мегӣ? О, айму шохара. Ай ки ҷо оварди авая? Охи ҳамун рӯз гуфтӣ ки сабразид ки рафтум, рага гузашта сабдам, ҳавли кампири истонро дидам ки дар болои каравоти шушта мондагӣ. Ва вардоштум ша. А, майли, майли. Тенҷи буд ака? Ама садай, хай ба занг мезанам, хай. Гӯш кунем ара. Иҷа кантарак хеле недоразумение мегӯянд ку. Русиро мефаҳмӣ? О. Нофаҳмоӣ шидагия. Хоб. Боз решатш мекунем, фаҳмидӣ? Охо ин я нофаҳмоӣ ту ҳаму ҳаму қариб мо Хай хона одамия, хона клер шоха. мезанем кушта мекан куҷо мерафтӣ та ҷавобша ки Биё медод. хона намедроем. Э, як рӯзи дига насиб насиб. Хай, недоразумение. то бихӯре охи. Майли, Боз ба ба бестон. кор таби тоқанамон натарса бо. Хай горд овардаги. Мара. Агар ҳозир наёвард, ҳал накард ку, дуруи пахтара дидеси, шавда анамҷа хо мерай. Фаҳмидӣ мара? Вали ҳал мешава, вали ҳал мешава, дод назан. Сиёсат нака ки яке ма вайрон мешавам. Яке вайрон мешавам, вали меларсум баъд. Хада фарқ надора Дод назан, ларзиданито. бе ҳама нигаҳ доранд. Гӯш кунем ара. И камтараги хеле нофаҳмоӣ шуда ва ба ҷои мантупаза ки нава гира, ва им навбати ҳайталӣ буд рӯз. Ҳамун бояд манту мекард. Им навбат шуда аймура оварда. Ман мегӯм ки байни мо нофаҳмоӣ шуда байни мо охи. Хай биги ина германский ҳамун Ина гуфтагӣ. германский чек печату мӯҳрш дадагия бо. Ани? Панава ё. Медромада я чой мекардем. Раҳмат, насиб насиб оли мие. Майли, оли мием, оли мием. Э, маям тра зан кардагиам. Маям ки бо вақт тоқат кардагиам. Тоқат кардагиам. Мекунам, мардак оз мерад Фаҳмидӣ? чои ҷӯш тайёр Дар карда. кор нест чой. Ҳайф шидагаем бачанак. Худованд меган ин ба зани ганда гирифтору накуна. Инамида. Худо сабр тия, шоха, худо сабрат бития. Очаҷон, хел намеша охи. Биён ягон духтур фарёд кунем ё худам ҳозир бигирем духтур баронтонам. Раҳмат, бачаҷон, соз мешам. Ҳамин доруро бихӯрам, соз мешам. Зиқ наша, ҷониёча. Ай, тӯй чӣ хел гузашт, бачаҷон? Тӯй соз гузашт. Ячи рақсу бозӣ кардем. Ай камтар хунук буду. Хай зимистон, ай бачаҷон, охе. Хай қадара гуфтӣ ки оча маззаш набад. О, гуфтум. Гуфтӣ, бача? Гуфтум омаданӣ будан, маззашон яке нашид. Майли гуфтан, фаҳмидан. Фаҳмидам. Ман боша мерафтам, охе, бачаҷон, медонӣ ку. Ин доруҳо ёрдамтон мекунад баъд, оча? Иншоллоҳ соз мешам, бачаҷон. Очаҷон, биёин дорувотонро бихӯрем. Ай, ин дорутон. Раҳмат, духтарҷон. Дилтон ягон чӣ мекаша, очаҷон, тайёр кунам? Не, духтарҷон, иштиҳо надорам. Оча, бигӯен ягон чӣ бихӯрен, охи ҳеч нахӯрдесен. Хай ҳозир иштиҳом биёям. Ҳозир намехоҳам, бачаҷон. Хай ҳозир як таоми баҳмаза тайёр мекунам, келинтон. Ман худам шуморо мебиёрам, мебарам, хоб? Майли, бачаҷон. Рафтем, ман ёрдам мекунам. На, шумо таом пухта метавонед, дерутон нахӯред. Чойрезан бояд. Монда шудам. Мо монда шудем. Вақти хоб шуд. Меҳмонхона дар ҷотон мекунем. Меҳмонхона. Осторожно. Медонед чӣ? Ҳамин ҷои бегонада ман танҳо хоб карда наметавонам. Шумо танҳо не охи, Тамара. Ман медонам. Ана духтарам қати хоб меравам. Ин домода куҷо хоб меравад? То иқа вақта дар куҷо хоб меравад? Решайте сами, ребята. Решайте. Решат кун охи, родной. Тамара, расму оини мо дига хел охир. Послушай, расму оини мо дигар. Модар ҳақ дорад ки дар назди духтараш як ҳафта беста. Агар қаҳрама овардӣ ку, як моҳ меистам дар пешаш. Спокойной ночи. Неспокойной ночи. Гузарондан ё родной? Абу, ту ҳами кӯдакит бетақдир будӣ. Нагу, ақл нагу. Хе. Ман тақдир меёфтум, амаким ҳайталӣ мешуд охи. Амакит ҳайталӣ чӣ гуноҳ дорад? Гапи даҳами арӯсо нагзара. Хеле гапи дар Тамараҷон мегӣ ку? Хай Тамараҷон. Гапта нагирифт ку? Охи ба чӣ хелеш кунем охи? Хеза қай духтараш хун меравад. Ту наметавонӣ ки биравам дар ӯ хона хона. Гапи ту на гапи ман даҷӣ мезанӣ ке? Гапи ту данзани худ нагзари. И ке да ман гап давай мегзарава? И гапа ка. Ман ҷон рафта гӯз мера хом мерава. Э бира навбати ту бира ҷогора пагарда хи мери хом мери бо пагар. Ай, ту нестай имрӯз. Навбати ту ай оғра. Рӯз чоршанбе ай навбат. Ҳами занам гиди ай навбат набурубади. Хебра ҷог пора парду мери. Катиам ту ҳоли зол. Нона куҷо мебарӣ? Ту куҷо мебарам? Ман соати 2 шабда бо меги гушна мондум. Бира нон биёр ма. Бира кабар. Чоя катит биги биё. Садам деки қати безор кали қати чой боёте. Э Тамара, э Тамара. Ҳама кор расво карди Тамара. Э. Бе, ӯ накӯ. Об қапидан мефаҳмиш. Эй, дастои ман дастои ман и аппаратҳои УЗИ шидагиай. Бе, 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 бе. На ӯ мегӯ, о вақти задан да ӯ мегуфтӣ. Бас мекарди охи. Ирави дандоношам рафт, эй дандоношам пиргои охи. Тамом бе. Бе, ам бе. Бе, бе, тамом. Тамом, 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 ӯ нагӯ, ӯ нагӯ, бес не. Ӯ нагӯ, ӯ нагӯ. Дига вақти ӯ гуфта нест. Ира ира ба бинтои хитоӣ бандам барои пирговое, барои нами чизои майда чайда. Пиргови чи отамай? А, отатая. Отат ки боша, ини пахтои ватания. Фаҳмиди, ини пахтои ватания биняташа. Пахтои истеҳсоли тозаи хумона ин пахто ки ман ами тамоми ин чиза ба ҳамиё тавфам. Як бор пахтара би мегӯ бигирам бихӯр боша. Моли бес, хада ҳашидан дар кор нест. Ине, ине, ҷаби ман тара нишонтум. И хеле бинтои синтер, и хеле хитоӣ наёр мара. Ани бинтора би 14 метрай. Ана инера би лавоша би чихе духтарга. Ин бинтои ватани хумонай. Ӯ хитоиро меёри, ин хеле риштаҳош меёри, ма дақин мешава. Ма азода мемонум охи. Эҳтиёт ку, эҳтиёт ку, бас ку. Бас! Сину сол рафта ба як ҷо. Хап, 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 сини доктор гапгардонӣ нак, бе, бе, бе. Оста. Бес, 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 тамом, хап. Охи баъд иёра ягиҷо ма бугирам. Ҳол бе, як куру биёр пахтаро ҳуй ку бая. И дар тамоми аптекаҳо бира, бинти Шомурод бугу, инем бинти Шомурод бугу, и пахтаи тозаи данғарай. Як бор биро биёр. Иҷа биёр ира, мана, ира би, ира би. Охи мегӯ ира би, ира, ира би, ира би. Бин охира, ани хели пахта мада биёр. Охи ман дидам. И серавно бу меғалта. И меғалта, ман ира медонам, и то бас накуна. Ку хай бите бибинам охи. Ина, ина, ина иш. Ина, ина мео ҳама истеҳсоли хумона ина. Ма ина ёша як ҷудамон. И айноми Шомурод. Бинти Шомурод, тамом. Ҳа нагӯ, ҳа нагӯ ки ман ҳолат о вақти пешай худам ҳам мегуфтӣ. Хеле меҳнат карда худо ака. Ҳо, и бинти инами хайра би до ира би чихе бастанаш осон. Оста. Осах набанди бо гардиши хунаш ман шава. Ох, ира хап ки охи ами мара файрод карди. Ма доктор мохи. Ира 14 метр охи ира би ҳамаш корш осона биёр гардара. Гардара биёр. Бача сах набанди. Я чи намеша тамом. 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 Ана ки даста наҷ. Хап, хап. Эҳтиёт ки даста бисёр наҷмо. Мезанам мембарӣ. Ай бин бо биёр, фаҳмиди? И се тарамон бо биёр. И бинти Шомурод бугу дар тамоми аптекаҳо ҳаст, дорухонаҳо да. Бо привязка мекунам, бо ира лати сар хӯрда гапе. Ай ами аптеки химон меёбем? Ай ҳамаи ҷо бинти Шомурод. Ани пахтаи тозаи ватанӣ биёр мада. Пахтаи тозаи ватанӣ биёр. Мана гӯш. Ма ёра буги ака. И пахтаро да химон мебурам. Бо дар куҷо меровардам? Ма ай дига ай хитои ҷо қати кор пахтара мо истеҳсол мекунем, бубурам ай дига ҷо бигирам. Ои пеш хона лоя, пахтаи ватанӣ химонай. Пахтаи тозае ки ба талаботи ами вазорати тандурустӣ ҷавобгӯя бигира. Пахтаи куҷое ба? И пахта, пахтаи Данғара. Инам пахтаи Данғара тозаи. Ина ки бо ма ха бубар ай тамоми ҷо бигзаронуш. Ана на бовар дорам ки пахта. Бовар тамоми аптека бира бинти Шомурод бугу, бинти Шомурод дори бугу. Ёра ма бигирам. Бигир, воша бигир. Бо ҳоз бо миём чиз мекунем. Дадаш омадӣ? И чӣ гапай дорои қиёмат дар болои сар? Тинҷӣ? Камтар маза омада. Чо кардӣ бо? Камтар фишор баланд шуд. Биёмон натарсон одаме, и дорура бинану. Иншолло соз мешавад. Як чой. Биши, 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 нахез, хата азоб надиҳ. Агар чой дар кор бошад, ман келина мегӯм мемонам. Не, ҳама хон дадаш, ман худам мемонам. Як ҷой чой менишем. Дорура бин, ҳамаша тамом кардаӣ. Ча дузида, чо кара? Чӣ буд? Ча? Ягон чиза надуздида, не бача, бумон хор равем. Абуи, хор рафтара ки қабида? Чӣ қабида? Афти храста бин? Меги ягон танка гузаштиста, ягон белаз гузаштиста. Хиро кашидам. Ви, хиро кашидам. Мон хор равем охи, бача. Хай ба хор рафтара ки қабида охи? Мара ягон кас не, мара храстои худат қапида, як камтар хеле баракӣ хора ақаллан. Э, ту чӣ кор дорӣ? Ман баракӣ хом мерам, пуштакӣ хом. Ту кори ту чи охи? Ҳеҷ хеле хом меравам, баракӣ хом меравам. Ин хонаи худ ман хор рафтам мегирам, ту кори ту чи охи? Е, бура хонаи худ хора? Нав хом бурда дари хова канда кардӣ. Хоб, ай бихудат охи, ҳамун нагирифти ҳам тамараро охи, бирава хона да хора. Тамара гапи ман намегира, аҷоиб гап мезанӣ ту. Бой оча чи суршун кунам ҳаминҷода. Гапи ту нагир, гапи ман бигзарама. Охар калону меги яхе ҷода ку. Э, биё бас ку, зан тадо ҳамин халос нашидем. Баракати ҳамун да хонаи худ хора гап. Хом хонаи худ ман хор рафтан мегирам. Хай апара хора охи. Я пара хом мерам, чӣ кори ту чи охи хой пара? Дар хонаи худ рӯз наметари, сола бош. Храс накард. Оточон хесан? О, хесан. Оз ма чой биёрам. Салом. Алейкум салом. Эмил, ту чӣ қавқот андохтай? Ман тура гаҳвората ҷунбондум, калонут кардам, ту ай пушти занат қатъи ман қаҳрӣ мекунӣ? Ама, ман гапҳомо гуфтагим шумо. Ку, занак, биё. Биё ку, як ҷое як пиёла чой бигирем. Субҳ бахайр, дада. Ин ҷавонора бибин. Бо аймора пеш хистиям. Қанд тона бизанен, ҳамин дига гап. Ай, бачаҳо намехезанд, намехезанд, ина аймора пеш хистиям. О, сархезӣ кори хубе. Дада? Лаббай. Очам имрӯз беҳтар метавонанд? Раҳмат, бачаҷон. Чӣ бояд ганда бутава очат? Э, дада, як-ду рӯз одама тарсондан охи, давленашон баланд шуд. Не, хулос мега. Агар акам хонада бошад, янгам фақат ҳолшон хубе. Фақат хурсанданд. Дига ҳамин одата гум накунед. Сархезӣ бисёр чизи хуб аст, савоб аст. Або, э або, або, э хез? Эй бача, мемонӣ хораам, шави дуруст намондӣ ма хораам. Ҳамин рӯз дам намемонӣ мо охи. Э бача, бихе ту ин кора як че пур аҷод хез, ту чӣ хел ту шайхи аҷод хез? О, чӯ када охи рӯз навбати ман нест, ҳайранои Навбати, э навбати зан тай. Ту бира дастархона бин, дастархон ҷои холӣ надорад, чизе ҳаст, як ҳафтара маҳсулот биро дар дастархон мондай. Ту ҳамун занта нафаҳмоде ки ӯ ин кора дар қишлоқ накарда инҷа хонаи манда. Нафаҳмодиш? Има зан гирифтаги ман. Туш дорӣ надорӣ ту? Э, хоб дорум, радной. Ту гӯш кун марад. Ту хоб. Э, як бор гӯшум ку. О, чӣ Ба ме- тайма ҳаёт як бор марам гӯш кун. Охи ту чон занта нафаҳмоде, шароити моро нафаҳмоде, шарту шароити мо дигар охи. Родной, охи ию городскоян, ию современян. Охи Да ӯ шаҳр кора кунад, да иҷа хони мада накуна ина, фаҳмидӣ? О, хони ту да чӣ кор кардаем? Астаткои туя буру оварда, охи. Оқа, фикри пагаша намекуна, охи. Мо як ҳафта мехӯрдем маҳсулоти вай, ай. Биё, ҳамин корро тамом радой. Ози ҳамин Тамара чӣ мега? Чӣ мега ҳавай, охи? Хай, ҳамин як рӯзаки дига як ручник табу каш, охи, мерава ина рӯзаи пага. Хай, хе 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 хе, аҷо хе. Э, ха, хӯрам шави дуруғ ранги трактор. Ай бай, хе хе, биё, хе. Беғам, я минутаки дига. Хе, аб хе, ай бай, ай хе. Ғам метидан, родной. Вау! Тамара, зеби хонаи ман дорӣ. Ин ман коре мекунам, ки ҳамин соҳиби хона ҳами ту мешӣ. Дари. Тамара хон, доброе утро! Доброе! Идемте на чаек. Как проспали? Я не проспала. Ман сар барвақт мехезам. О, молодец, молодец. Бет. Спасибо. Как вы поспали? Нормально, нормально все. Вы гость, дайте мне чай. Чайник дайте. Почему? Нет, дайте мне чай, чай, чай. Горячий, дайте. горячий. Нет, чего давать. Мы привыкли. Вот. Вы наш гость, уважаемый гость. Да. Спасибо. Как все нормально, как природа, как воздух, как воздух. Отличная у вас природа. О, вот видите. Отличная. Вы посмотрите, земля какая большая. Большая земля. Ой, я всегда мечтала попасть вот именно в такое место. Ага. Город это хорошо, А. но такие места это... Вот оставайтесь здесь, здесь вот. Оставайтесь здесь. На пару дней, да? Не, Два-три дня. До конца жизни. Моей или вашей? Это не имеет значения. До конца жизни оставьте вот это все ваше, ваше, тебе. Вот, знаешь, Тамара Джон, вот я, вы, как весна, вот, вот здесь на природе, как весна, вот я. Для сердца тоже вы как весна. Но сейчас-то осень. Вот для других осень, а для меня ты весна, весна. Чай вот сейчас я. Ой, пожалуйста, чай. Вот чай, горячий, горячий чай, видите, да. Вот, что вот это. А я все время думаю, почему вы так бодро выглядите? А что такое бодрый? Бодрый? Это когда природа хорошо действует на человека. Он все время в тонусе. Значит, молодой, да? Да, да. Ну, ну, я молодой, вот ты тоже молодая. Мы молодые, надо нам подумать о будущем, будущем, да. Пожалуйста, ужас. О будущем? Ну, да. Все нормально, да? Да, да, все нормально. Сейчас, можно. Яблоки, наши яблоки это будут. Доброе утро, дядя Хайтали. А, доброе доброе утро. утро, мам. Ну как, готов завтрак? Завтрак. Завтрак готов. Готов. Принести? Неси, дочка, неси. А где Абу? Абу я разбудил. Вот, вот идет, вот, вот, вот идет. Принеси. Хорошо. Сейчас принесу завтрак. Хорошо. Ждите. Неки Тамара, духтара чакон битуа. Шурай. Ҳа, панҷ панҷаш не, 10 панҷаш ҳунарай. Ҳамон қалинг оши танат. Видишь, как молодежь переживает друг за друга. Она спрашивает про него, где он, встал. Дома идет, дома идет. Ассалому алайкум, Хуштоманҷон, субҳ бахайр. Доброе утро. Апай Тамара, нағз хоб карде, хесте? Хай, хуш омаде бори дигар ба тарафҳои мо. Бисмиллах. Ну, расскажи, как ночь прошла? Як нагина пай Тамара. Ҳамун бузургои мо як гап мегӯянд, ки ай ҳама шаби беҳтарин ҳамин шаби аввал ай. Лекин ҳамин шаби аввали ма ку баъди туй бадтарин шаб буд, рости гап. Подожди, ҳоли шабҳои беҳтарин аз пешай. Рост, рост, ҳоли. Хак мегӯянд. Сабр, сабр, сабр. Банда ба умед мегӯянд, шайтон ноумед. Насиби асали ма ку, асали ма. Ту занбур дорӣ ки асал дорӣ, занбур? Асали хума гуфтиста, ма асал овардагӣ. Кани асал? Ну подожди, он так невесту свою называет. Ина омад асали ма. Доброе утро. Тамара ёд гирами. Биё, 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 биё. Молодец, умничка, дочка моя. Все? Больше ничего не надо? Не, не надо. Все, сейчас приду. Раҳмат. Биё, бача, билка таҳанта ҷамъ кун, биё. Биё. Тамара би. Биё, каниги. Ин нон, нон нест ку. Арӯс, келин, нон принеси, нон. Не-не-не, не надо. Не надо, не неси. Почему? Я на диете. А, тогда мы тоже на диете. Давайте. Хорошо. Приятного аппетита. Мада биёр. Спасибо. Ма бе нон хӯрда наметавонам. Эмин? Аба, дада. Коро чӣ хел, бачам? Коро нағз, дада. Корхона ҳамаш чинҷо хел? Корхонадам ҳамаш аз рӯи нақша. Бале. Дар шумо чӣ хел? Иншалло, раҳмат. Я биём хабар гирум гуфтисам. Биём охи? Меша, дада. Кай хоҳем? Қариб ба ёдам бироя. Эминҷон, мо як вохӯрӣ дорем ба ҳамин зудӣ. Вохӯрии корӣ. Ва мегӯм ки қатъин биравӣ. Кам-кам дар баром бош, фаҳмидӣ? Гуфту шунид дар унҷа бояд ту ҳузур дошта бошӣ. Хоб, дада. Хоб. Дадаш? Бале. Келинтона я намепурсед? Рост мегӣ. Келин? Коро чӣ хел, коро? Раҳмат, дадаҷон, ҳозирашда ҳамаш хуб. Чизеро ки намефаҳмам, аючаҷон мепурсам. Бизнес то хурдест охи? Нав сар кардаем. Офарин, офарин. Келинтон бизнеса хуб мефаҳмам. Гӯё ки хонда боша дар ҳамин соҳа. Ханша бизанад. Лекин аёдаш буромадиста. Медонем барои чӣ? Барои ки дилиш кушодае. Дилиш кушодае. Бале, дилиш кушодае. Монанди баъзеҳо дил танг нест. Мегӯй баъзеҳо иҷода дилошон танг ай. Ака омади гапда гуфтум, дада. Хайр, омади гапда бош. Ҳо. Ҳамаи кор аз кушодии дил вобаста дорад ку. Рост мегӣ, рост мегӣ. Ҳамин хел рафтан гира, дада. Бо ягон бизнеси калон кушода тием келинтонда. Барои чӣ не? Ҳама чиз бояд тараққӣ кунад. Чӣ гуфти, очаш? Рост, рост. Ҷавонора раҳ додан дар кор. Охи келини хидмай. Мемурдим ша. Мо бояд дам бигирем, мо бояд дигар кор накунем. Шумо бояд ҳама чиз дастонда бигирем. Рост, рост, дада. Ай пай кор шавем. Хоб, дада. Мариямҷон, бегӯ. Гирифтаистам. Туй чӣ хел гузашт, Тамара, туй? Свадьба отлично прошла. Такая ностальгия, такая ностальгия. Гудакиём ба ёдам расид. Апай Тамара, мо ҳамин стили ретро кардем туя, ки ҳамин кӯдакиҳои шумо, ҷавониётон ба ёдтон биёяд. У нас еще впереди тоже свадьба будет. Это стиль метро будет еще. Ну пусть будет. Вы согласны, да? Ну раз свадьба, то пусть будет. Худой туйте. Вот эта свадьба в нашем кишлаке все хвалят, все говорят. Хорошо, мне говорят, прошло. Самый лучший свадьба это, в кишлаке наш свадьба. Вот свадьба. Весело было. Ну как, вам азап? Ой, равғани трехти равғана би. Дар равған тухм бозӣ дора. Вкусно? Вкусно, дочка, молодец. Спасибо. Молодец. Заодно. Спасибо. Беги. Бено нарафтаистай. Нарафтаиста? Там чай есть? Эй, Печенькати беги, печенькати. Ешь, ешь. Мам, тебе чай налить? Да. Не-не-не, я сам налью. Чай, чай, чай. Я чайханчик, чайханчик. Я. От. Чай. Спасибо. Спасибо. Двор, говорю, большой очень у вас. Надо прогуляться. Тамара ҷон, сейчас покушаем, да? Потом ҳавлит экскурсия делаем вместе. Хорошо. Хорошо, пожалуйста. Салом. Биёед, марҳамат. Ассалом, амаҷон. Ҳамин тақати гузаштаиста будам, гуфтум, як хабарат гирам. Ҳамин одами бесаводи нохондае, ки ҳеҷ кор ай дасташ намеояд, кани чӣ кор мекарда боша? Амаҷон, он чӣ ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Дидестам. Хай, ман рафтам, вақт надорам, як дақиқаам вақт надорам, кором зиёди бадай. Амаҷон, чой ё кофе гуфтанӣ будам, лекин шумо вақт надорем ку, рафтестед. Не, ман бояд равам. А гуфтагӣ барин, агар кор қинит кунаду ай дастат набиёя, ҳолиам сари вақт ай салона да дасти ман бите. Баъд мисли пештара бо амаҷону келинҷон мешен. Амаҷони ман, хуш омадед. На сабаби омаданаш маълумай, на рафтанаш. А это что? Биё, биё, ман чо, биё, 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 ман чо. Ана инҷода, ана инҷода оғилак. Ин оғил, оғил, инҷо оғил. Эт, асалаки ман чӣ коре кардеста яка? Такой неудобный веник тут у вас. Ужас. Чун ман ира просто ку правильно қапидан дар кора. Ира имҷаш меқапӣ ба дастет, айҷаш ба даст. Фаҳмидӣ? Инам хеле оста оста хеле шагат кардан мегиран. Аги алаф дараидаги дости калон кати. Да, по-моему, вообще неудобно. Хе 100%. Гӯш кун мана, асал. А, а чё ты такой сонный? Вот шаб ман шавкати ами радну ку. Як минут хоб кардаги нестам, то саҳара хрепид кард. Ами саҳари хоб буд, ки бо дуромада абу бихе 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 хезондан ман. Гӯш кун мана, биё, ки ҷору пору та я тараф мон, биё ки. Чего? Все нормально? Абуҷон! Э, ассалому алайкум. Биё, ами хеле намерасиди. Ай, келинҷон! Биё, Муборак тётя шавад. Ҳусни, биё, биё, биё. Раҳмат, раҳмат, заходите. Как вы? Гуфтам, биём, шумо як хабар гирам. Ой, мы очень рады Ай, вас муборак видеть. шавад. Очень рады вас видеть. Заходите. Абуҷон, Созет инҷе. охи шер мерубонӣ. Ростша бигӯм. Петух. Та медонӣ ку. Келинҷон, дугонаи ман кани, Тамара? А, мама с дядей Хайтали на экскурсию пошла. Куҷо? Э, вай, аму гирифша, ам тарафи оғлу рафтам, намедонам. Оғил? Мерам, ҳозир мерам. Мебахшатон, ғамтон додам. Ҳеҷ гап не. Мерам, Ҳайталия ғам О, метиҳам. ама ақиби кор бород шад, тётя Ҳусни. Гӯш кун мана. Мегум, Абуҷон, э, хай, мебахшед, мерам, мерам пеш Ҳайталӣ. О, тез тез брат, тётя Ҳусни, тез тез. Майли, майли, мерам. О. Такая она хорошенькая, так мне нравится. Да? Марам хорошим ку. Да, конечно. Ҷони ма, гӯш кун мара. Аки и И ҷоруб поруб табомонока. Биё барем, хеле момент дига намешавад. Абу, ни стыда, ни совести. Вот что ты за человек, а? Вот Ака? вот жизнь келинская. Шогаво иш намерасид. Хеле нағз, ака. Нағз, анга. Хушвақт шавед. Шога. А, тамом, тамом. Хушвақт шавед, анга. Раҳмат. Сангали вообще такой прикольный. Он вчера так круто выступил. У него классный получился рэп. А почему там пусто? Не, не пусто. Дута бақача ҳаст, пода, пода. Бояд гови ҷӯшо бигирем, гов, корова. Корову купите? Да. Ветра у вас хорошие. О, дарёи Вахш наздик инҷа. Ма шамол, вот ветер идёт. Корова ҷӯшида метавонӣ, гова метавонӣ охи, а? Да қишлоқ калон шудем. Свежий молоко будешь пить. Каждый день молоко будет, свежий будет. А. Ну вот, вы видели, да? Ходжаги большая, да? Очень. Но один человек не хватает. Вот один человек не хватает здесь. Вот человек был бы здесь, еще один человек. Еще мы богатые были. Богатые были. А, человеком. Человека не хватает. Вот человека. Айтали. Салом алейкум. Здравствуйте. Тамарахон. Дугонаҷон, салом. Салом, салом, чӣ шумо? Наз, гуфтам, шумо на як хабар гирам, гуфтам. Дар туи абу ҳам раз кардам, ман то яму ба худ намебиёӣ. Айтали, ман ҳоли ба қувват. Куна ба даст гирӣ. Ҳамин Тамараҷона ҳамин хоҷагия шинос кард, экскурсия карда. Нақс кардӣ. Кто там у вас в той стороне? Тамараҷон, ман худам бурда шумо ба нишон медиҳам. Э, ман дар хонаи худам экскурсия мекунам. Ту дар хонаи худат кун. Ман худ Тамара мебарам нишон Айтали, медиҳам. и дугонаи ман. Гапи мана не намегирад. Э, дугона? Рафтем. Не ссорьтесь. Гапи мана мегирад. Тамараҷон, нигоҳ. И чё, он в ту сторону? Кампир кора ҷиғел накуна. Айра назана ҳамин кампир чӣ балои доре кампир. Хороший парень. Ай! Чико кард бу? Да уколол меня ваш веник. Эҳтиёт ки, ҷони май, дастакҳои нозукакта эҳтиёт ки. Нигоҳ ка, ҳамира ки қапидӣ, ина ай ҷаш мехапи, ина нигоҳ ку, ина як, ина ду, ина дидӣ, ина се, ина чор, ягон. Вуе, вуе, и ҳансиф ма хоки замин кад, яъне хоки заминиш кадае да я рӯз. И парто, айбае, айбай парто. И вуе, и город корша када, и город корша када. Зинук. Э, я пахтачи намегири ҳамиҷа ки хам да барат ёрдам кунай. Парто ҷорба шармандам карди охи. Мазам ба хешам, ояд ба пешам. Зинук табиг я чира буфаҳмава. Айбае чили буромадагӣ нест, ҷору боли мумкин нест ра, ҳанси. Э, зинук табиг я чира буфаҳмава ту? Э, ҳанси, ма панҷ гудак шид. Бачо шидумаш, ба ма хеле шидум. И ту беяя шави хешиди вуи. Партохи шармандам карди ме. Э, парто, э, мада не охи, мара. Рост мегум тохи. Рост мегум охи. Э, ини хеле мегаша абасна. Биё, ура ҳол табинум иним хеле хеле рӯи охи. Эй, биё аввал ту я чира буфаҳм, чӣ хеле шумид Дига ма тура буфаҳму не, бародар. Чира нафаҳмида? Нафаҳмида? Не, тинҷи, тинҷи охи. Шоди чихе? Чихе, ака? Зоди шога тинҷи хубӣ? Чӣ мекардисе? Аҷалаш расида. Аҷалаш не, охи ман. Чӣ гапа тинҷи амуния? Проблема дорам. Чӣ гапа шоди? Я проблема калон қатъи омадам, амро худат ҳал мекунӣ. Гӯш кунӣ, мара радио. Кам хутун медонӣ ки ӯзи ма дар дарини чиллае ме. Мемонӣ хай ҳама 40 рӯз я ис рӯзи зиндагӣ ма бинум охе. Ҳамин 40 рӯз бояд мара хеле беспокоить накунӣ. Шога ҳамин проблемачо ба дига ҳамин чизе шуд, ҳамин мада обращаться мекунӣ. Охи статуси мада нест ай проблемачои шумо. Гуфтам маслиҳат пурсем. Гуз гузғалатон я проблема кард, я саги пишак ба мада обращаться накун. Ту ҳамин направление да уже ту туғрӣ шудагӣ. Биги ин кори мардака ҳал кун. Ин мактаб ҳамун мактаба, фаҳмидӣ, Шодик? Не, ма фаҳмидам, и ҳал карда метавонам. Ну ту чӣ сомневаться дорӣ? Охи и як чизоеро ҳал кардагия, гӯш кун мара. Биги проблемаша ҳал кун, ба яқиби корша. Проблема амира ҳал и худаш я намуд проблемаҳое дора ки ҳама барг чарг рехтагия дар ҳавлишон ку. Шоха, ту зиник та биги, мон и кори боршона мегирам. Яқиби корша. Рафтем, худум ҳалш мекунем, ҳеч нест проблема. Э, бача, вазбинаи проблема метавонӣ? Чӣ шуд? Ма дидум охи. Гӯш ке, сағира, бо набинам та хеле фишфиш кунӣ ки ту қаддаҳаи соқе надорӣ. Иҷа гап дар сари дига чӣ буд? Ӯ келена дастша ҷоруб задак, ман амро просто гирифтум, хай вай духтари горро даёхи фаҳмондумша ки ина хеле кардан дар кора ки дуромадӣ. Ма дасти ӯро надидам, чӣ зада буд, чӣ хешид. Ҳамин ҷоруб дар дастат буд? Буд. Ҳамин ҳавлиноро ҷоруб қатӣ май дар уфте сода будӣ? Будӣ, ман ҳаминро дидам, ҳансинф. Ҳансинф. Гӯш ку, шоха. Штири сафеда дидӣ? Ман штири сафеда надидам, ҳансин. Ман як штири сирха дидам, анам хестаге, як штири сиёҳи дигам майда када руфтесудай. Барг хазона руфтесудай. Инира ма дидам, ҳансин. Шоха, ҳамин фушфуш тада як ҷо бинум ку, маззата мегрезонам. Чӣ хел маззам мегрехтондай, маззата мегрезонам. Набинум тада як. Ба як шарт намебинӣ, ба як шарт. Чӣ шарт? Инами як сол қарса суроғ намекунӣ. Мешава мехе? Як сол? Ҳо. 3 моҳ. Э, не, 3 моҳ чия? 2 рӯз баъд 3 моҳ мешава, намешава 3 моҳ. 6 моҳ ха. 6 моҳ? Мешава 6 моҳ. 6 моҳ. Мешава, хай бо мебинем, ҳансинф. Бо мебинем, не. Вақте ки даст додӣ ҷавоб мегирӣ. Хай тамом, охай 6 моҳ. 40 рӯз мара ғам натиҳ, фаҳмидӣ? 40 рӯз? Охай дам бигӣ, охай ҳансинф кор накун. Кор накун, э ҳансинф, кор накун, э родной, ман айта умед дорум. Умед дорум, умеди ман калонай. Раиса, дар куҷоӣ? Чӣ ба ман надидесам? Манам дар ин салон. Ассалом. Салом. Хушрӯ шуда имрӯз. Ман хушрӯ будам ку. Ҳамин хел гузаштиста будам. Гуфтам я бидаром бинам та корото буд карда бошӣ, якбора гирам барам. Ҳа, шумо ҳаматон якем хе мегзаре, на? Бо кӣ омада буд? Чанд қа пеш амам омада буданд. Амам? Бо ҷанг кардӣ қадиш? Не, ҳам хе аввал пурсӣ омада буданд. Хеле нағз. Мегӯм, рост ҳамиҷа ягон ресторан бирем? Агар мерафтем, нағз мешуду, лекин бояд бирем очаҷонам барои хӯроки шом ёрдам кунем. Гаптам рост, лекин медонӣ, ягон бор ягон ҷо набаромадагием ҳардумон. Рӯзо бисёр, насиб. Ё мегӯм ягон рӯз ягон давлат бирем, ягон ҳафтаида. А, коре ки мекунам ман бирам? Ҳеҷ гап не. Очаҷон, ман мегӯм ёрдам мекунӣ, як ҳафта ҳеҷ кар накуштай. Хай, ирам фикри хуб. Хай, коракота буд карда бошӣ. Буд кардӣ? О. Хай, фуро, чизота бигир, рафтем. Майли, созӣ. Мерем? Мерем, Раиса. Биё, ёрдам кунам. Раҳмат. Мерем? А гуфтагӣ, барои иқа светот гирён намекишӣ? Боло да одам ҳаст. Хушода чанд вақт зиндагӣ кардам ку, калам шита. А, шумо зиёдтар маро масхара кардасӣ, на? Во гузаштем. Одат ҳар рӯз даҳборӣ мегуфт: света кише. Розӣ мешуда бошанд? Розӣ мешанд. Чӣ биб мегӯй охӣ? Он аввал бигзаре, ба биб мегӯй. Дигар кор надорӣ, биб мегӯй. О, мон аввал ҳай кунем охӣ, баъд мегузарӣ. Куҷо мегузарӣ? Салим, Салим, Салим! Эмина шинохтӣ? Эминҷон, ҷони ҳамакак, калонакак шудааст ку. Ман хориҷа рафтам, хурдакак будӣ. Офарин, офарин, ҷони ҳамакак, офарин. Салимҷон, кай омадӣ? Як ду рӯз шуд. Худо чӣ хел? Хона, хонавода ҳама нағз? Раҳмат. Офарин, офарин. Хубам, хубам. Ман занг заданӣ будам воқеан, Нусратҷон. Ҳа, воқеан. Ин суҳбата сари як пиёла чой дар хонаи ман давом медиҳем. Фаҳмо? Чӣ гуфтӣ? Ҳа, ҳама зану фарзанд, ҳама аҳлу байта гирифта мебиёӣ. Саломат бош. Мойлабоди хел набуд. Хуб, биё, биё. Аминҷон, ҳатман ҳамроҳ бетон. Марама, марама. Қазар. Салим бо, ҳай кун, ҳай кун. Раиса, фаромӯш накун. Майнаш, фардо. Гап нест. Дада? Лабай. Нашинохтам ман каса. Нашинохтӣ? Не. Ой, Салимбой. Кадом? Дӯсти қадимии ма. Қариб 20 сол буд дар хориҷа буд. Анако омада. Гашта кӯчида омад? Бале, кӯчида омад. Иншолло хонаш мерем меҳмонӣ, ҳама чиза бад мефаҳмам. Ҳай ку, бачам. Арӯса куҷо мебарӣ? Ҳайталиҷон, як ҳами Тамараҷона духтараш кати меҳмонӣ барам. Мана ро қату? Не, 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 унҷа фақат занако ҷамъ мешаванд. Ба кай мебӣ? Тез мебем, ами як ду соат пас мебем. Кай тезтар бе. Бо зиқ нашаванда мемон. Не, не, зиқ намешавад. Ай хона шита зиқ мешавад. Ҷангу майдон бувад пур аз хашм, агар чеҳрхандон бувад. Зигетӣ бардор Абу? Шоҳро, ҳами зери нарм овари моҳро. Кунун кунам ҳарчи гӯӣ ба фармони ту, бадин нашканам рою паймони ту. Зиёрон родной. Мебахши, ту ҳам хеле китоб мехонӣ? Ту китоб мехонӣ? Родной, я саволое метӣ ки ҳамин китоб барои чие? Маша, амира, мара бугӯ. Барои хондан? Охи, ҳамин барои хондан боша, амира бояд бихонӣ охи. Ираби ин ҳамин нав ҷамоат овардан, и бо бепул додестианози ҳамин, агар хориҷа да боша, ҳамира мумкин якним ду ҳазор доллар данатиян, бо ду ҷилда додиян. И кори шӯхие? Е, қантазан, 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 китоб хонӣ неки зур. Як чизе мо мода фаҳмон охи, ман чизе мефаҳмем. Ҳамин як чӣ бугум, та ҳозиам дер мегӯянд ки ҳамин пайғамбар мо гуфтагия ки аз гаҳвора то гур дониш биҷӯй. Хай, дер шидагӣ нест, аюзи ҳамин хиди дамо. Е, хай, ҳам ту хон, бо мана кам кам мана хай, баъд ҷо ка нафаҳмам, бо ёд. Бузургое ки ҳамин дунёда ҳастанд, бисёриёш ҳамин дар даврони ҳамин бигем ки солхӯрдагишон ба як ҷоеро расиданд, дунёро фаҳмиданд. Ин зиндагида ман бисёр чизоро варақ задам. Ай ҳама чизи муҳимаш ҳамин китоби зиндагиро кун, ҳамин варақ задам, фаҳмидам, братвашам фаҳмидам, бародаршам фаҳмидам. Охир даам хе хулосама бировардам ки ҳамин асос медонӣ чӣ будай? Ҳамин виҷдонай ку. Ҳамин назди виҷдон буда бояд ту ҷавобгӯ бошӣ. Пагар Ки ту ҳамин умрта дар чӣ сарф кардӣ? Хай, ма хатогиҳое кардем зиндагида, хай, камтар беақлиё кардем, ҷавониё кардем. О, меги ки таъсиси ҷавоним як бор дига бигардам, ман ин хеле китоба мумкин ки дар як шаб бихонам. Родной, мара намефора ки, мисол гирем, як хизмати ватана модара кунам, як вазифа бигирам. Хай, чӣ кор кунем ака? Неке ки ҳамин вақт, хай, ки бо тақдир ки тақдир. Абуҷон, ака, гап қаҳр накунад. Ту оли пир нести, ту ранги ман пирӣ охи, ту ёшӣ. Оли ҳами хон хон, бо нақд мешӣ, соҳиб ҳама чӣ мешӣ. Хай, роҳи нодуруст қадри бо барои дуруст мере. Ҳами одамо ҳазорот хато мекунанд, дига бо роҳи дуруст интихоб мекунанд, зиндагиро худшон меоманд. Дига ман медонам, ту бачаи баҳунари, ту падарат одами бузург буд. Ҳами панҷ панҷаш ҳунар буд падарта, авлода ҳама мо баҳонарем. Ина, иншоалло, ҳами турам буд, рафтам, меои, бо бачаи хуб меши. Ҳолам бачаи хуб бад нести. Як чиз дар родной, ҳами замони худмона мегум да, ҳами замони мо да, хай, ака, чӣ хеле буд набуд, хай, замони ини хеле ҷанги шаҳрвандӣ буду, дигаре дигар, хай, шароито мо набуд. Охи, худ нағз медонӣ, шарти шароити ҳозира раби барои ҷавонои ҳозираи раби китоба чоп кардиам, бепул оварда бихон. Бози хесиян хеле дута чуҷаакое ки ҳастанд, биромадиян байни ҷамъията, иш иша мерава, як корое кадесиян. Ами мактаббачо ма ҳайрон мешавам да, ами насли ҳозира. Хай, герои не, нигоҳ кмара, ами шабакаҳои интернетӣ да аку хана медроӣ. Ма ами рӯзо медром, мебинам, неми соф ами чуҷаако биромадиян, иш мехеза мера, ишкати тип-тип мекунад, нулзанак мекунад. Охай, ӯ қати зури инира бихон, ту Рустам ша, ту Суҳроб ша, ту ватанта, миллата, гуфти гапо, ҳимоя кун. Бура, он солдат ша, марзда унуҷада бура, хеле ҳимоя кун ватана. Ё гапи дилам пур шуда, ҷон, ҳами ватана дӯст дори, миллата дӯст дори, қанд таза, қанд таза. Патриот ман хелам бошум ку, ман хориҷадам ку, ма барои ватан ма ҷон. На, дилам пур шид. Хай, агар кам шуд, бо мебирм шуда. Кам набуд. Сюри хуш. Соҳибои хона чикор кардед? Сози келин тинҷи баъдами чикор кардесин? Нами шакароб кардистем. Беҳтарин. Хурсанд омадем. Дадаш, хурсанд метоина? Хурсандам имрӯз. Ҷураи давраи ҷавоним омадагиай. Салингои ёдат нест? Овай кӯчида рафта буд ку, дадаш? Кӯчида рафта буданд, қатъи зану фарзандош ҳамонҷо зиндагӣ мекарданд. Нанаку гашт омада, худоро шукр. Як дидем дар стоянка, як нав оғӯш карда дид ки хабай тағот мешавад. Амаки боша, тағо боша, амаки ҷагам хел оғӯш карда гиз мана. Ногуфта намонад, пага ҳамамо якҷоя меҳмонӣ мерем. Но, беҳтарин. Ана келин, мерем ака. Очаш, ма мо либосума алиш кунам. О, хоб шудааст, ози ози ма авай кунам. Биё, кочаш, биё. Чӣ гуфтӣ, тайёр кардисан? Гуфтам ку, шакароб. Шакароб, шакароби бамаза. Иққа вақт мехӯрдаем, бемаза буд ки. Дастур ҳамхел бамаза ки, медонӣ чӣ? Чӣ? Либосома бояд алиш кунам. Хай. Нафаҳмидаси, либосома алиш карданиям куҷо дай нишон наметӣ? Либосатон чун ҳамешагӣ дар ҷои ҳарвақташ, рафта алиш кунем. Очама дидӣ, чӣ хел дадамда нишон дод? Шид, шид, тамом, таслим шидам. Шид, дар кор нест. Ман худам мерам, озӣ меёвам, мепӯшам, тамом. Офарин. Ташаккурам, тайёр кун. Ай, мемунисам. Бо ираҳа даст гирифтай эркагӣ. Э, чӣ тақ тақ дори охи? Ҳами тақ тақ мекунӣ, местӣ одарак дар ҳуя хез дирохи чӣ? Саида. Чой пой фармо? Раҳмат, ман ду гап дорум. Мегӯ, мерам, вақт надорам. Чизе буд набуд дар тақдирмон, гузашт. Ба гузашта салавот. Худат медонӣ, ки зиндагӣ қонуну қоидаи худша дорад. Кӣ боша, чахчахошон ширин рафтиста. Барои ҳамин мехоҳам, ки имрӯз падари духтарам дар бараш рост бошад. Чӣ хели духтар? Вот это поворот, Ҳайталӣ! Ман духтар дорам? Ҳо, Ҳайталӣ, ту духтар дорӣ. Ту чӯ нагуфтӣ ба? Мухлисо азиз, тамошо кардед, 29 серия маъқул шуд. Худи ҳозир дар замонавӣ.тж сайти мо гузарен, 30 серия шуморо интизор. Чӣ гап мешавад баъди бобои Ҳайталӣ фаҳмидан, ки духтар дора? 30 серия дар ҳами хусури ман сериал а 1 то 30 бошад, масалан, пик, ҳами ҷои пикш, беҳтарин ҳами серияи козир мегӯянд ку, беҳтарин серия шахсан барои ман ин 30 серия. Барои 30 серияда янам воқеаҳо ҳаст, анам хе мешавад. Хулосаи гап, ягон кас интизори ин чиз нест. Хулосаи гап, кай бувад шунидан, мегӯянд ку, чӣ хеле буд ами, шунидан кай бувад монанд дидан. Ҳозир дароед, тамошо кунед, замона.тж. Бале, бачаҳо, тарзи дуромаданаш инеҷа дар рафтеста, бародарои азиз, осона кай. Нигоҳ кунед, ҳами замонавӣ.тж дар ҷои поиск и Google Chrome менависен, сайти мо ҳуй мешавад, палтар дар болош меҷиқем. Бародарои азиз, ду намуд регистрация мебиро, ина поин боло. Ҳамура касое ки Телеграм дорем, ба рақами Телеграмтон войти кунен. Касое ки надорен Телеграм, бародарои азиз, автоматически биҷиқен, тамом бидорен. Ай тамоми дунё метунен, бародарои азиз, платить кунен. Любой намуд карта ҳастай, худтон аллакай медонед чанд сумай, қимат нестай, метунен дастгирӣ кунен. Ва инам хеле гарени гарени чизои зур зур бо барои шумо мо съёмка мекунем, ки тамошо мекунем.